салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. мо бошад беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. хабари муҳим дӯстон, Нурулло Алиев бо рекорди 5-0 бо варзишгари рус Кирилл Крюков, рекордаш 8-2-1 17 сентябр дар яке аз турнири калонтарин ки бо якҷоягӣ бо Eagle FC ва AMC Fight Night барпо мешавад вомехӯранд. ба варзишгари тоҷик Нурулло Алиев муваффақиятро таманно мекунем. яке аз варзишгари машҳури тоҷик Муҳаммад Наимов муҳорибаи навбатии худро 17 сентябр дар организатсияи Titan FC мегузаронад. рақиби ӯ ба наздикӣ маълум хоҳад шуд. шумо муҳорибаи навбатии Муҳаммад Наимовро бо кӣ дидан мехоҳед? ҳатман дар комментария нависед. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр. They're coming on.